салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, иҷа видеои имрӯзамона сар кардем аз даруни метро. Иҷа мо кати Мансур чику дадаш тарафҳои центр Мансур да камтар либосхарӣ рафтестем ва ман хостам ки камтарак имрӯз влог кунам. Ана ҳозир бошад даруни метро даем. Даруни метро дам намхел магазинои истодагиай, ҳар намуд либос, косметика, хулас ҳамаи чи ҳастай ва ман хостам ки камтар ҳамин чизора шумода нишон диҳем. Иҷа бошам Мансур уже дилш танг шудай, карияс кардан намешина. Намхе дӯстони азиз биромадем, намхе берун гулои хушрӯра тамошо кунед. Чӣ хеле гулои рангоранги хушрӯ. Бода ҳаворам беҳад нағз, шамулак рафтестай. Соат бошам мода 3:30 абети. Манам хай майда прогулка карда рафтестем. Дӯстони азиз, ҳатман ки то охири влог тамошо кунен. Умедвор ҳастам ки пушаймон намешавен. Да иҷа бисёр магазинҳо ҳастай. Ман кӯшиш мекунам ҳамаша шумода кам-кам нишон диҳам, гарчанде видео кардан мумкинам набоша. Ман кӯшиш мекунам ҳамаша шумода нишон диҳам. Ана иҷада боз ҳар намуд консертҳо гӯем мешавад. Чӣ хеле ки мебинед ами иҷа як кӯдака бу чанд кас шеър хондестанд. Бегаҳе ки шавад намхе ҳар намуд консертҳо мешава. Иншоалло ки дӯстони азиз ман боз дига консертҳошам шумода нишон медиҳам. То охирша тамошо кунед ва ҳатман ки лайку комментария мондана фаромӯш накунед. Марҳамат дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошои дӯстони азиз, иҷа бошам мо мағозаи калони Zara омадаем. Ба фикрам Zara бисёриҳо мешиносанд, барое ки беҳад биге машҳураю дар бисёр давлат ҳастай. Не попшиёш хай, попшиёш нормални хушрӯ. Ма бошане ки аз Zara оқа чиз намегирам, стилаш оқа маҳқул нестай. Качи свои чизош созай, не ки мисол тарзи либоспӯшӣ худмон чӣ хеле ки мепӯшем хеле нестай. Бигем стилои американский хеле бисёрай. Не ки качи свои чизош ҳамаш хушрӯай. Ак тамоман намегирам, неё мегирам редка бисёр попшӣ мегирам ҳамхай чизо, бисёртараки бигем ай дигар ҷоҳо мегирем чизонунаро. Аз Zara оқа не. Иҷа боша шавҳарам дуюметаш тамошо биромадан мужскойша. Мо кати Мансур чи ки ами мошини лимузин мон кати гаштестем, тамошо кардестем. Беҳад серодама ягон каса назанем мошин мон кати коляска кати хай созай. Чӣ хеле ки мебинед намхай рӯзи истироҳатия барои ами камтар сер одам. Наи киртаям хушрӯ будааст. Дар рӯзак дар намуд расветка розовий бо дига свет намхай намуд расветка. Иҷа ҷои заколкаҳо, чӣ хеле ки мебинем ҳар намуд заколкаи хушрӯ мондагӣ бо гӯшворам ҳастай. Гӯшвору чалаву браслет, заколка, жазим, хулас ҳамаи чӣ. Кати Мансур омадаем, дадаш бошад да берун. Бесмаметим. Мансур да бағали ма, намхай як дастамда телефон, дигари дастамда Мансур камера кардестам бо барои шумо. Не жазимчои майдача. Хеле озбо мерем тарафҳои чи гӯшвору чалав ҳамхай чизошам тамошо мекунем. Ҳар намуд заколкаи хушрӯ иҷада. Нами иҷада боша гӯшвору чалаву боз чи ҳастай. Не иҷа тоқа гӯшвор. Иҷа гӯшвор, ҷои чалаву браслет боша дига ҷода. Намхай ягон намуд гӯшвори хушрӯ вибр мекунем озӣ. Ана ин намуд нигиндоро бигем, ада хеле нигиндоро оқа маҳқул нестай.
разноцветни астае, ку хеле маъқул нестае. Мавқит дика намуд мекоем ози. Анаиҷа бошад дӯстони азиз, ҷои дӯст медоштагии ман, ҷои детски Мансур дар медонем, ман беҳад либос гирифтана нағз мебинам. Бихе рангу ба ранг либос гирифтана дӯст медорам. Иҷа боша ози кати коляска омадем, намхе сеюм этажи H&M. Ҳозир боша намиҷа ягон чӣ мегирем ша, баъд иншоаллоҳ хонада бурда ҳатман ман чизоша нишон медиҳам. Ҳозир боша мерем чизора мегирем, барои ми камера кардан наметонам. Либосора боша дар хона тамошо мекунем якҷоя. 쉬는 시간이라 진짜 감사합니다. 쉬는 시간이라는 의미고요. 혹시 저희 노래가 마음에 드셨다면 인스타그램에 쉬는 시간 омадем расидем. Ҷа хостам ки камтараками либосои Мансур чикашмода абзор кунам, як абзорча кунем. И харидмон бигем фақат хариди Мансур буд. Мансурда бисёр чиз гирифтем. Нами намуд киртача гирифтам ша. Хушруча нами маҳқул шуд ма, нами бурберни. Катинаи бурукчаш мепуша. Не бурукчарам нав гирифтам. Бурукчаш боша ай Zara, киртачаш боша ай H&M. боз чӣ гирифтем? Бонед ҷа як 3-4 намуд свитер гирифтам ша. Ҳанами хидм чӣ кардам? Светои торик гирифтам ша. Бас гуфтам дига светои сафед намегирам ша, ки бо инахай гирифтам светои рӯшонам гирифтем. Нам хеле свитер мулоимак, пахтагин, материалаш хушрӯ. Нархаш чанд буд? 20,000 вон, 19,900. 20,000 ҳисоб мекунем ша. Иҷа боша размераш ай 12 моҳа то 8 моҳара гирифтем. Нами размер Мансурда нормалния. Агар не бигем ай рӯи навишт бояд калонтар бигирам. Ай 1,5 сола то 2 солаво. Неки нами размер мегирам Мансурда ченай. Чуп ченайша. Нам хеле свитери пахтагин. Худаш боша нами ҳози пешам да хоб рафтагиай. Ана хеле 3 намуд, не 4 намуда. Ай нами модел бигем 3 намуд гирифтагиам. 3 расветкаша. Ҳамаш як моделая, 3 расветка гирифтагиам ша. Не светаш хушрӯ, нами светаш бисёртар зебича. Ма гуфтаг будам ки дика чиз сафед намегирам. Умуман чиз сафед намегирам, барои ки кӯдак чихела ягон чиза пешашда мерезона, ки намхе доғош мемона, дига намерава. Билизнам ҳоли кариядан наёфтам ягонта. Хулас не хеле не светшам гирифтем. Боз як свети дига не хеле ирам хушрӯ. Не светшам хушрӯча. Бо не брижа и катинаи свитер пар, ҳардушон пар. Нархаш боша чанд? 30,000 вон. 29,900, ма 30,000 вон ҳисоб мекунам ша. Анаира боша размери калонтаракша гирифтиам. 1,5 сола то 2,5 сола. То 2 солара. Размери 92, вай боша 86. И камтарак калон меисташа. И боша камтар ғафстарак, хеле ҳавои хунук дар пӯшонӣ мешава. Ҳозир боша не. Хеле камтар вай дора. Пашмак дора дар нашуда. Ай бошам хеле тинкак. Анаи бисёртар мада маҳқул шид. Ҳами ҳавода ҳозир мешава пӯшонда. И боша кати брижаш. ҳардушон пар. Анаи намуд бо камбизён гирифтем ша. Хеле худашда вообще маҳқул нашид. Дилаш танг шидистай. И пуштшай неси ростаги. Дета кисача дора. Ирам размери ҳарчи тоғриша гирифтем. Ами размери 1,5 сола то 2 солара гирифтам. Дилам хавочил буд ки калонайша. Ихе бинен қат катиай дароз метавада. Хона овардам пӯшондам ки ҳарчи ченайша, ҳам материалшам хеле чиай.
велвет меган ша чӣ меган хеле хушрӯ материалаш нағз. Ана иҷа боша боз намхе бережача свитер бисёр гирифтамшаву бережа кам дудона бережа гирифтамша. Иҷа боша бо ходам да як камтарак маска бигему. Боз иҷа як намуд креми нав гирифтам. Питательный крем. Маска боша алоеву анор не пачка дута пачкаан як пачка анор як пачка алои иша боша кушодам 10 донагӣ дорам 20 дона нағз алои хай ҳама медона ки нағзай барои рӯ нағзай на пушташ намхел хай маска ҳама ба фикрам истифода бурда метонанд каресо беҳад маскара бисёр истифода мебаранд нами маска чиз беҳад ами тамоми бигем нами мағозаҳои косметики да маскаҳо намхе чиндагия маска бисёр истифода мебаранд айнаи намуд боша чӣ крем питательный намхели тритмент навистагиай яъне вай табобатӣ намхели гирифтам ира меша ҳамхе обични карда гарди боз меша болошта вай тонални крем кунӣ намхели удобняк намхе мегирӣ руда мекунӣ бушам беҳад хушрӯай хе бӯи хушрӯ буромадестаози запахаш мемона рудада намхели удобнякай фоида дора баъди маска мисол куниям нағзай ма бигем хеле тоналниву бисёртара хеле косметикаро истифода намебарам фақат уходовая косметика бисёр истифода мебарам яки кариядам хеле маскаву намхе чизоро бисёр истифода мебарам холас намхели 4 донаи нами нархш чанд буда ёдам биромад нархша ёдам биромад яки ирам қимат буд барои ки нағзай фирмаи ринг хеле нархшам дарондам чи навистагӣ нестай ёдам биромад нархаш иҷа боша як намудчитика крем гирифтам не ира ҳозир нагирифтам ира барвақт гирифта будам просто хостам шумода нишон диҳам беҳад маъқул шудагиай ма нархшам арзонак 3000 вон 3000 вон на солнцезащите не ки медонин ма ба ҷои тоналниам бигем хай аввалаш ки тонални истифода намебарам ягон бор агар бигем берун бироем ягон бор хай истифода мебарам хе беҳад хушрӯай ирам бошакиву да болош тонални накуниям мешава намхе рӯра сафед мекуна намхе хушрӯай эффектсози намедонам камерада метофта боша наметофта боша холас беҳад нағзай нами кремам маъқул шуд ма vegetable будааст холас намхели дӯстони азиз намхе чизо гирифтем мансурчик боша уҷада хоб рафтагӣ ва ман хостам ки ами либосои мансурчика иқак шумода абзор кунам и чӣ боша ине я намуд бозича набинед бозичай ранги хамира меги чӣ да монандаи нами фамира мансур ай метарса якум рӯбро вардем нишон додемша тарсид нақапид вапше хеле намечаспа даста типа пластилин бигемша не пластилинам нестай хеле аҷоиб чизакай ҳамаи чӣ мешава намхе каресо ира асаб оромкунак меган на самом деле хеле асаби одама ором мекуна ҳаминҷода дӯстони азиз навормона ба анҷом мерасонем умедвор ҳастам ки ба ҳамаи шумо писанд омад боқӣ саломату сарбаланд бошед ва худованди бузург ҳамаи мову шуморо дар паноҳи раҳматаш нигоҳ дорад мунтазири видеои нави мо бошед.